салом алейкум дӯстони азиз. Ана бисёртар барои мӯйҳои сар гуфтем ки уход заваласами мода бисёртар масла дар курай. Маслаи ширкати Атоми ана мухали флакондай дӯстои азиз, ҳамаги 100 сомонай беҳад зиёд мебара, эконом не, ҳамаги як қатраша мерезем дар дастон ва массаж мекунем мӯи сартона. Метонем пеш аз сар шустан кунем, метонем баъди саршӯӣ кунем ва бушам беҳад хушрӯай, сифаташ олия. Агар як бор истифода баре, боварӣ дорам ки минбаъд фақат ай ҳамин истифода мебарӣ, барое ки ман духтаром худам зиёд истифода мебудем. Ай чанд намуд маслоҳо ҳамла мегирифтем, ай ширкатҳои дигар мегирифтем, не ки ҳамин мода беҳад форид маҳкул шуд ба хотири экономӣ буданаш ва ба хотире ки реально мӯҳа мулоим мекунад, на блестящий мекунад, на хулоса заказ карданӣ бошед, мода кунависе, ҳатман мо шумода дастрас мекунем.